вазъи санитарии эпидемиологии вилояти суғ дар сатҳи баланд қарор дорад. Дар ин минтақа коронавирус ва нишонаҳои он ба қайд гирифта нашудааст, зеро корҳои пешгирии ин вируси марговар дар вилояти суғ хуб ба роҳ монда шудааст. Масъулини сарраёсати муассисаи давлатии дезинфексия ва профилактика дар вилояти суғ корҳои безараргардониро дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳамарӯза ба роҳ монданд. субҳи имрӯз санаи 10 март бошад, дезинфексия дар автобус ва микроавтобусҳои ҳудуди вилояти суғ шурӯъ гардид. Дар хатсайри рақамҳои 3 ва 4 28 адад автобусҳо ҳамарӯза ба мардум хизмат мерасонанд. Дар ин хатсайр сокинон аз микроноҳии 34-уми шаҳри Хуҷанд ба шаҳрҳои Бӯстону Гулистон мераванд. маълум ки мусофирони бисёр аз хизматрасонии нақлиёти мусофиркаш истифода мекунанд. аз ин рӯ барои пешгирии ҳама намуди бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус корҳои безараргардонӣ гузаронида шуд. нуъмон валиев механики калон дар ҷамъияти саҳмии кушодаи арз 4 аст. инҷо нуқтаи таъмири автомобилҳо мебошад. ҳамарӯза аз инҷо 72 адад микроавтобус баъди гирифтани роҳхати духтуру механик ба кори худ шурӯъ мекунад. яъне дар умум 8 хатсайр рақамҳои 22, 22А, 36, 45, 50, 65 ва 111 сокинонро ба минтақаҳои гуногуни вилояти суғ мекашонанд. гурӯҳи кории идораи дезинфексия ба микроавтобусҳои идораи собиқ авторимзавод низ корҳои безараргардониро анҷом доданд. онҳо бо маҳлули заҳрдоруи алмадез тамоми микроавтобусҳоро безарар намуданд. ҳар саҳар аз ҳаминҷо 75 мебарояд, 70 мо ҳар саҳар духтур биромада санитариша мебинад. мо техникии худомо мебинем, техникии мошина мебинем. агар дуна чиркин вай бош дига мо ба кор намемонем. ҳама чанда пагоз роҳата даст мемонем, сони кор ба сар мекунад. ҳамчунин дар муассисаи давлатии томактаби рақами 32 шаҳри Хуҷанд корҳои безараргардонӣ анҷом дода шуд. дар ин мавзеъ асосан роҳравҳо, зинапояву нишастгоҳ ва майдони бозии кӯдакон пурра безарар гардонида шуд. бино ба иттилои ҳамширии шафқати ин кӯдакистон, охири ҳар моҳ шурӯъ аз ҳоҷатхона то хонаи хоби кӯдакон пурра безарар карда мешавад. ҳамкорӣ бо сарраёсати муассисаи давлатии дезинфексия натиҷаи хуб дода истодааст, мегӯяд ин ҳамшираи тиб. ҳоло дар ин кӯдакистон 266 кӯдак дар 12 гурӯҳ таълиму тарбия мегиранд. 12 гурӯҳи мо дар як моҳ як маротиба безарар гардонида мешавад ва ҳар рӯза кори ва ёрдамчии мураббиёни мо дар як рӯз 3 маротиба онҳо бо маҳлули хлор гурӯҳҳоро безарар мегардонанд ва ашёҳои хӯроки кӯдакон ва ҳоҷатхона берун ҳама ҷои вайро кӯдакистонро бевар мекунанд, бо маҳлули хлор безарар мегардонанд. муассисаи таълими давлатӣ барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Хуҷанд низ дезинфексия карда шуд. дар ин ҷо асосан долон, саҳни мактаб, ҷойҳои истироҳатӣ ва ҳоҷатхонаро бо маҳлули моеъи алмадез безарар намуданд. масъулини ин идора мегӯянд, агар аз рӯи нақша моҳе як маротиба дезинфексия дар тамоми муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ ташкил карда шавад, ҳоло ин амалро бештар ба роҳ монданд, зеро дар ҷаҳон ҳолати эпидемиологӣ аз ҳисоби коронавирус ташвишовар боқӣ мондааст. масъулини сарраёсат барои пешгирӣ ва ворид нашудани ин вируси марговар тамоми чораҳоро қатъӣ андешида истодаанд. ҳолати санитарии муассиса мо тоза, ҳама рӯза мо ба қайд мегирем ба дафтари тозагии муассиса. хонандагонро ба тозагиашон ҳар рӯз даромада ба синфашон мебинем. тозагии нохун, сару либосашонро мебинем. 3 маротиба бо хлор, маҳлули хлор шишта мебарам фарошомо. бахтиёр саидов, сардори сарраёсати муассисаи давлатии дезинфексия ва профилактика дар вилояти суғ мегӯяд, ки заҳрдоруҳо зидди бемориҳои сироятӣ ба таври бояду шояд захира ҳаст. новобаста аз рӯи нақша чорабиниҳои муайяншуда мавзеъҳои ҷамъиятӣ ва ҷойҳои серодам дар як рӯз 2 маротиба бо маҳлули моеъи заҳрдору дезинфексия шуда истодааст. мо оиди ҳами беморие ки ҳозир дар ҷаҳон вай шудагия коронавирус, ҳамин масъала қати мо ҳар рӯза масалан фурудгоҳ да шабонарӯзӣ мо мондагим да мана беморхона сироятӣ да навбатдор
شبانه روزی چقدر آدمی که در فرودگاه میاد جدا به ضرر گردونده میشه، چقدر در بیمارخانه میاد، اینا همشه سری وقت ایسای معلول های به ضرر گردونده و کاربری کردیسی. ما ذخیره 1 تونه خلار داریم، 500 کیلو گیپخلری داریم، گیپخلری کلسی برای پیشگیری همین بیماری ها. المدیز 200 لیتر داریم برای پیشگیری. 200 لیتر آنچه میرسه مدده برای که 100 گرم مایع 100 گرمش 10 لیتر آب ده حل کرده میشه. ба ҷуз аз хлор тавассути гипохлориди калсий ва натрий маҳлули моеъи алмадез безараргардонӣ дар тамоми минтақаҳо сурат гирифта истодааст. ин заҳрдоруҳо бӯи ғализ надоранд ва ба саломатии инсон таъсири бад намегузоранд. баръакс, барои пешгирӣ ва нобуд намудани вирусҳои гуногуни сироятӣ таъсири хуб мегузоранд. бино ба иттилои расмии маркази назорати давлатӣ ва санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд, то имрӯз коронавирус ва нишонаҳои он дар шаҳри хуҷанд ба қайд гирифта нашудааст. امروز در مقیاس شهر خوجند همچنین در مقیاس جمهوری تاجیکستان یگان نفر با این بیماری به قید گرفته نشده است. با وجود این همه آن شخصانی که بیرون از تاجیکستان و حدود جمهوری تاجیکستان وارد شده ایستادند، همه آنها را ما در زیر نظارت گرفته و محدودگاه روانه کرده دوامی 14 روز ما آنها را با معاینه و نظارت فرا میگیریم و بعد از به اتمام رسیدن 14 روز بعد از گرفتن آن تشخیص هایی که به معین نمودن کرونا روانه کرده شده است، آنها را به خانواده‌شان جواب میدهیم. تا امروز علاقه زیاده از 200 نفر مخص در بیمارخانه کسلی‌های سیرایتی شهر خوجند که تنها برای وارد شدن شهروندان جدا کرده شده است و در آنجا امروز دیگر بیماران قبول نکرده ایستادند. این همچون محدودگاه اساسی در مقیاس شهر خوجند می باشد خوابانیده شده. زیاده از 100 نفری آنها علاقه به خانواده‌شان جواب داده شده اند و امروز باشد 135 نفر خوابانیده شده اند و آنها هم باشند آنها بیمار نیستند. در یگان نفر آنها تبی بلند یا نشانه های بیماری به زکام مانند یا اینکه زکام کرونا ویروسی معین کرده نشده باشد هم آنها همچون به محدودیت دوام 14 روز قرار دارند. масъулини маркази назорати давлатӣ ва санитарию эпидемиологии шаҳри хуҷанд иттилоъ доданд, ки айни замон дар беморхонаи сироятии шаҳр 150 нафар дар маҳдудгоҳ қарор доранд. дар ҳудуди беморхона карантин эълон карда шуда, онҳое ки аз кишварҳои вазъи эпидемиологияшон вазнин вориди хуҷанд шуданд, зери назорати қатъӣ қарор мегиранд. алҳол вазъи саломатии ҳар яки онҳо хуб арзёбӣ карда мешавад. хулоса имрӯз дар ҳудуди вилояти Соғд коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. гузориши Мафнӯ Шукур ва Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.